салом дӯстонам, умедворам хонаободу шод ҳастед. Ман имрӯз влоги худро сар мекунам аз тайёр кардани субҳона. ҳозир ман тайёр мекунам оладушки. Сараввал як дона тухмро шикаста ба табоқча меандозем, баъд мувофиқи таб шакар меандозем. Ман 3-4 қошуқ меандозам. баъд аз он кофта 1 стакан, яъне 200-250 миллилитр кефир меандозем. баъд аз он разрихти тел меандозам, анамихе мекобам. баъд аз он анамихе орд андохта кофта мебинем ки хамири чӣ хеле дида истода ба мисли сметана шавад. баъд аз он 4 қошуқ равғани растанӣ меандозам ва намихелӣ мекобам то ин ки равған бо маҳсулотамо якҷоя шавад. намихел хамири мо тайёр шуд ба мисли сметана. анакнун мо 1 қошуқ равған ба дегамон меандозем, ба сковородка чӣ хеле ки мегӯянд, ва ба пухтани оладушкиамон сар мекунем. оладушки ҳам тайёр шуд. чӣ хеле ки дида истодед, ҳамихе оладушки болаззат тайёр шуд. ва мо субҳонаморо кардем, хонаҳоро тоза кардам. акнун хостам камтар ош бо равғани зағир тайёр кунам. ман давоми ошро камера намекунам, барои ки тез бояд ош тайёр шавад, шаварам аз кор мебиёянд. ана ҳозир ошро дам мепартоям ва баъд аз он ман ба шумо як намуд салати осонакак ва фоиданок нишон доданиям ки хеле лаззаташ болаззат аст бо ош. умедворам ки ба шумо хеле писанд меояд. мо ана ҳамин хел турбро гирифта дарозрӯя реза мекунем. чӣ хеле ки дида истодед, якто турби калон ва якто лимон. турбро ки анами хел реза кардем, акнун мо лимонро ҳам анамихе майда дарозрӯя реза мекунем. ин салат хеле ба мо писанд аст. шаварам хеле дӯст медоранд салатро. рости аҷоиб аст. ҳозир лимонро ҳам анамихе реза мекунем ва анамо оббашкати ба турб якҷоя мекунем. салат хеле фоида дорад. барои хароб шудан вақте ки шумо ош мехӯред, ош ки сахт аст, лимону турб инҳо ҳал мекунанд хӯрокро. шумо метавонед ки ҳамин
лимон, турб ва намак кунед. хело лаззаташ болаззат мешавад. лекин боз метавонед ки бо ҳамроҳ кунед бодиринг ва помидор. хай анамихе салати мо тайёр шуд. лекин имрӯзаш ба ман боз камтар бодиринг ва камтар як дуна аниқтараш бодиринг ва як дуна помидорро анамихе дарозрӯя реза намуда ҳамроҳ мекунам. чӣ хеле дида истодаед. анамихе аҷоиб салати бо лаззат мешавад. шумо метавонед ҳамту масалан бо тамоми чиз на ош масалан бо ягон хӯрокҳои дигар ин салатро истифода баред. оши мо ҳам тайёр шуд. набинед чӣ хеле хушрӯй омадааст. мана ба салат розӣ нагирифтам. мана ин салати чӣ агар ба хотиртон бошад тайёр карда будем. акнун мо биромадем меравем ба магазин. берем хунук меравем худухат барои фарзандо пойафзол дар кор шудааст. пойафзоли зимистона пойафзолашон асбобчиҳошон майда шудааст. барои ми пойафзол мегирем. хай буд боз он тарафаша мебинем кани чӣ кор кардан дар кор. ягон чиз дар кор шавад агар ягон чизи масалан маъқул дида монам донасти бошад мегирам. худухат бо мо бошед. акнун мо биромадем аз магазин. ҳаво торикта шудааст. шом шудааст. бурд хунук шудааст. бернабинед чӣ хеле аҷоиб буд. заминага свето дар шуда. мо акнун хона меравем. ҳозир мо хона расидем. ана чизҳои харидаи мо пойафзол барои бачаҳо гирифтем. маска гирифтам. ман анамихе туника материалаш назм худам маъқул шуд гирифтам. брукашкати баъд анамихе миксер озир чӣ будааст ДНС ба арзон шудагӣ
ҳазору чанд буд? Рӯзика фаромӯш кардам. Ана Михел ҳазору чанде буд. Хай чорни пятница таъсир кардаги будааст. Ана мина гирифтем. Гуфт ки нағз аст. Хай ози бо кор карда мебинем ки кор фармуда мебинем ки чӣ хел аст. Лекин аз рӯи материалаш бақувват аст. Омадед мошносташ хай ростика боли намедонам ки чӣ хеле бошад. Хай гирифтем. Мани бриджа духтарчамба гирифтем ки лекин чӣ будааст, майдатар будааст. Юбка шарф бо наушнӣ гирифтем ки хай бачам аллакай гӯш дорад. Хай бо ҳамин влоги мо ба охир мерасад. Дар паноҳи Аллоҳ монед.